расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни якум рақами рейтинг Макс Холлоуэй бо рекорди 23.7 ва чорум рақами рейтинг Арнолд Аллен бо рекорди 19.1 рӯзи 15 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. варзигари тоҷик ҷангуари вазни 57 килограмми ACA Осимхон Раҳмонов ба ҷангуари бразилӣ вазни худ Алан Гомеш визов дод ва Гомеш визови ӯро қабул кард. Алан, ту дар муҳорибаи асосии охирон турнири ACA зидди рақиби сахт ғалабаи хуб ба даст овардӣ. дар ҳамон турнир ман ғалабаи боз ҳам ба боваритар ба даст овардум. биё дар гран-при вазни 57 килограмм як муҳорибаи калон ташкил кунем. биё муҳорибаи дурахшон ташкил карда сатҳи баландтарини лигаи ACA-ро нишон медиҳем. визовро қабул кун, навиштааст Осимхон. Гомеш бошад дар ҷавоб навишт ки рафтем. хотиррасон мекунем ки ҳам Осимхон ва ҳам Гомеш дар турнири ACA 151 баромад карда буданд. Осимхон рақиби худро дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод. Алан Гомеш боша бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ҳамчунин ногуфта намонад ки Алан Гомеш соли 2021 Азам Ғафоровро дар якум раунд ба нокаут равон карда буд ва агар ки муҳорибаи Гомеш ва Осимхон баргузор гарда, пас Осимхон имконият пайдо мекунад ки қасдии ҳамватани худро гирад. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? метавонем фикротона нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта топови ҷангуари вазни ним сабуки UFC Илия Топурия яку якбора ба Конор Макгрегор, Макс Холлоуэй ва Александр Волкановский таҳдид карда чунин суханҳо гуфт: ман Макс Холлоуэйро дар якум раунд ба қатл мерасондум ва ман ин корро ба осонӣ мекардум. бо Конор Макгрегор боша муҳориба то дуюм раунд мерафт, танҳо ба он хотире ки дар якум раунд ман кӯшиш мекардам ки ба мухлисон шоу диҳам. Волкановскийро боша дар дуюм ё сеюм раунд фавран шикаст медодум. Алекс аз дигарон зиёдтар тоқат карда метавонад, барои оне ки ӯ хеле зиёд ҳаракат мекунад. агар ки Алекс кӯшиш кунад ки рӯбарӯ истода зарбазанӣ кунад, пас ман ӯро дар якум раунд ба нокаут равон мекардум, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурия ҷангуари бебоғ буда рекорди 13-0 дорад ва айни замон дар рейтинг вазни ним сабук дар ҷои нуҳум қарор дорад. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаатон медонед оиди як аблаҳ ман видео карда будум ки ӯ китоби муқаддаси Қуръонро оташ зада буд. шаби гузашта ин аблаҳ боз кори худро такрор кард ва ин дафъа ӯ ин кори кардаи худро барои суханҳои Ҳамза Чимаев ва Рамзан Кадиров кард. Рамзан Кадиров бошад дарҳол ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ин аблаҳ ин дафъа оташ задани Қуръонро барои ман бахшид. ман бисёр чизҳоро ба суроғаи худ мебахшидум, аммо ин рафтори террористи диниро ман намебахшум. ба монанди 1.5 миллиард мусалмонҳои ҷаҳон барои ман чунин провокаторҳо террористи диниянд ва ҷамъиятро бояд аз чунинҳо озод кард. худованд дар ҷазо додан бо сабр ва ҷиддӣ аст. барои ҳамин ту тарсончак дон ки ҷазои худро мегирӣ, навиштааст Кадиров. дӯстон, вақте ки ман якум ролики худро дар ин бора карда будам, дар YouTube ҳоло ягон кас чунин видео кардагӣ набуд ва ман ин корро барои просмотр накардам. чунки агар ман ин корро барои просмотр мекардам, боз якчанд ролики дигар дар ин мавзӯъ кардан мегирифтам. ин кор барои ман фарз аст, барои ҳар як мусалмон, яъне дуо кардан ки худованд ин гуна аблаҳонро хору залил кунад. чунки ман канали калон дорам ва ман бояд ки навор карда боз аз шумо хоҳиш кунам ки ҳар як нафари шумо дуо кунед то ин ки Аллоҳ ин гуна ҳаромҳоро аз рӯи замин несту нобуд кунад. аз ҳама яроқи сахти мусалмон ин дуо кардан аст ва мо бояд дуо кунем ва иншааллоҳ дуои мо қабул мегардад. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошен.